Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Худованд хайр кунад, ба диққат гӯш кунед. Рӯзи ҳаштуми числа ай аэропорти Домодедово парвоз дорем ба хонаи Худо. Панҷ нафари дига дар кор, панҷ нафари дига. Дӯстони азиз, бибинед, ки чӣ дар кора. Паспорти шумо дар кора, гражданин Тоҷикистон ё Россия. Аз Россия парвоз мекунем. Хуб, 1200 доллар ва 1400 доллар, ба хӯрок, бехӯрок. Дӯстони азиз, панҷ нафари дига дар кора. Аз шумо хоҳиш, ҳамин видеоро паҳн кунед. Рақами 1673 ҳастай, ба ҳамин занг бизанед. Панҷ нафар дига, илтимос, видеоро паҳн кунед. Кадмет хонаи Худо меред, дар ҳаққи мо дуо кунед. Фақат ман илтимос, хоҳиш мекунам, ки кадмет қарздоре нараве, қарзотона бите, қарз карда нараве, заминта нафурӯш нара. Хуб, умра ё фарз ба шахсеро аст, ки шароити рафтан дорад. Кадмет ки надорад, ҳаҷи мо инами намози ҷумъа. Худо нигаҳдор. Барои ту раҳмат, барои боваритон, ки ба ширкати Замзам мерем, иншоалло. Додарҷон, ҳамин ширкати шумо ҳам хел таъриф мекунам, ки ман ҳам мехоҳам, ки аз ҳамин ширкати шумо зиёрат равам. Бале, сарбаланд бошед. Ширкати Замзам ширкате аст, ки кафолат медиҳад, ки ҳамаи мусулмонони рӯи дунё аз ин ҷо ба хонаи Худо сафар кунанд. Раҳмат, додарҷон, ман гашта мебиём. Ҳа, ҳамон гуфтагитон. Да, тӯҳфа. Э, саломат бошед, додарҷон. Ин тӯҳфая бинед. Раҳмат, додарҷон, раҳмат, ман ҳатман мебиём. Саломат бошед. Э, марда, гирифтем. Ӯ чуиқа бисёр гирифтем. Э, марда. Аликаро гуфода. Рост, рост.